да ҳаёт хубӣ натони када бадӣ накун хонаи холӣ да чӣ дар корай задани қалб да дил меҳри инсонӣ надорӣ накун гандагӣ гаҳе болои зину гаҳе зин ба пушт зиндагӣ назар кардам рафтум сӯи хонаи пиронсолон ки 10 сол модар интизори бача шишта гирён зиндагӣ мара пандоди дидам мардони заиф худо ақл да шумо дод ки ҳаст чизи шариф фарзанде ки ба гили умеди худ ӯра калон кард имрӯз фарзанд модара хонаи пиронсолон равон кард умед тониста бадни хатира наёра ба дунё неке нӯҳмова нӯ рӯз ба як орзува ҳавасо ки дадами пирим сояи сари фарзанд гардам имрӯз гирди чашмонишда латаи тар мегарда ки ашкои ғамолу чапок мекуна фарзанд мега ҳатто рӯ намегардона ай ӯ фарзандам нека касера ай дурӣ бина хиёл мекуна фарзанд чаяк мара мебаранд гуфта хирсанд меша як лаза чашмои модарай гирья кардана хира шидай на фарзанду овози на бераҳоша нашнидай ӯра мефорад дадами пири касе биби бага барои модари писардор хонаи пирон мезеба фақат ай худо умед дорад да зиндагӣ тамом ки фарзандони азизма ба наздам баргардон мумкин рӯзе хаттогишона мефаҳмам бармегарда то кая ба чашми чораҳи интизор чашм накарда бисёра да уҷа одамони хайрхона ку кор ки азиз медоранд модара ба ҳама ёрдам тайёр неке ку фарзанде ки авволи модари худ бина модаре ки айбадни худ тира дода буд сина гирья мекарди мегири сай худо зора мекард ки тифли мара шифоте модар хоки подсадқа интизор набудай фарзанди қа меҳнати модара наход қадр накуна ва хонаи пирон бабара дигар чӣ илоҷ раи сину сол тани танҳо домони пирӣ кашидан ғам болои ғамҳо васият пешай мурдан иҷро кунен ақалан мора гуронен пеши ақрабо пеши волидайн ки худо донос ин модарҳо ҷошон ҷаннатай ҳоло зиндаи модар биги дуои модарта ки баъди мурдани ӯ дига афсусҳо чӣ лосим оқибати ту ҳама хел меша зиндагӣ ҳамин ба ҳарфи ребу найранг овардан хонаи пирон якташ истироҳат гуфта мебарем падар ҳайрон модарера хонаша фурӯхтан маҷбурӣ карда овардан гӯё чанд вақта ист бо мо мебарем та чӣ хел дили ту насӯхт партофти рафти очата ту ба фарзанди худ раво мебини ҳамин ҳолата дигаре нахост фарзандош қатиш зиндагӣ куна падар ҷои ту ҳамин ҷа рафтан монанди бегона баъзеша духтараш гирди падар чун парвона падар зиқ наша уво партофтан ҳастем дар хона ай писари беномуста ҳазор бор духтар бекина мемона гирья кунӣ ки шод ҳазор гире зиндагӣ тамом нест одаме ки гирди фарзанди хонаи пирон азобай маҷбур куна намеханди мефаҳмид да чашмони ҳар яки ӯ чизе пинҳона ёди хонаи худ борони ғам бидон резонай пардаи гӯштакишову камтар ёди кӯдакӣ ки намехӯрд модар мегуфт аввал бачама ту сер кун имтиҳонай зиндагӣ ай фарзанди худ интизорша ҳоли ба падари худ доди даври пирӣ иқрорша вақте бурдам партофтанат хонаи пиронсолон да дига падари худа наметони када зинда ки илтиҷо кунӣ визора хонаи худаш бари рӯи модарат пунур хоб да зери қабри ӯ бишини зора кунӣ ай гур дига намеясадо ки модар бахшад наҷот наметад бидоне худо писарон мехоҳанд шаванд номбардори падар ҳар куҷое равад падар фахр кунад ай писар ки фарзанд чафама ҳар ҷо таърифу тансиҳат да бадани падар ҷо мешава гӯшт қабат қабат лек баъзе мардое ҳастанд надоранд дидани падар ту яқин дон умри ту хазонай ай оҳи падар нагӯ ки хай сарнавиштай насиби падар да иҷа ту бо зани фарзанди худ мекунӣ маишат магар рост мияи кор да дину исломи мо куҷо нанги номуси тоҷики нанги мардии мо исломора тарбия дод модар биҳишти замин дуои падара биги қиссаи мадбуд ҳамин Audio Jungle.